дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. гирифтани иҷозатномаи сохтмон дар тоҷикистон соддатар шуд. машварати кории раиси вилояти сӯхт. вазъи духтараке ки аз ошонаи чаҳорум афтода буд беҳтар шуд. оқибатҳои сел дар вилояти сӯхт. телефони боварӣ барои муҳоҷирон. даҳаи дуюми моҳи апрел обу ҳаво дар тоҷикистон чӣ гуна мешавад? мақомоти тоҷикистон ҷараёни ба қайдгирии ҳуҷҷатҳоеро ки барои машғул шудан ба сохтмон дар кишвар иҷозат медиҳад соддатар кард. бинобар иттилои сомонаи хадамоти иҷозатномадиҳӣ шаҳрсозии назди кумитаи меъмурӣ ва сохтмони назди ҳукумати тоҷикистон минбаъд ҳуҷҷатҳоро дар шакли электронӣ ба қайд гирифтан мумкин аст. шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ метавонанд ҳуҷҷатҳои худро дар сомонаи cw.kifc.tg ба қайд гузоранд. ҳамчунин шарҳи бештари ин мавзӯъро аз ин сомона дастрас кардан мумкин аст. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти сӯхт таҳти раёсати раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода машварати корӣ баргузор гардида корҳои омодагӣ ба киштукори баҳорӣ, раванди обрасонӣ ба мавсими нав ва дигар масъалаҳои марбут ба соҳаи кишоварзӣ таҳлилу баррасӣ гардид. муовини раиси вилояти сӯхт Зариф Мирдадо изҳор дошт ки кишти картошка беш аз 18 000 гектар, дар ҳамин шаклҳои хоҷагидорӣ 27 000 гектар ба нақша гирифта шуда, аз он 1206 гектараш картошкаи барвақтӣ мебошад. дурнамои кишти картошкаи барвақтӣ дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Бобоҷон Ғафуров, Конибодом, Масчо, Спитамен, Ҷаббор Расулов ва Панҷакент 100% иҷро шудааст. дар ҳамин ҳол раиси вилояти сӯхт Раҷаббой Аҳмадзода ба масъулини соҳаи кишоварзӣ, идораҳои давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ, шабакаҳои барқӣ супориш дод ки дар мавсими нави обёрӣ масъулияти бештар ҳис намоянд. вазъи духтареки дусолаи зодаи тоҷикистон ки дар кӯчаи Первомайскаи шаҳри Никольскаи вилояти Ленингради Федератсияи Русия аз тирезаи ошонаи чаҳорум ба берун афтода буд каме беҳтар шудааст. Азия плюс бо такя ба иттилои консули генералии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург Ҳомидҷон Назарӣ менависад ки намояндагони ин ниҳод ба хабаргирии духтарак ба бемористон рафтанд. духтарак таҳти назорати доимии табибони Санкт-Петербург қарор дорад ки ба беморхонаи ноҳияи Тосненский омаданд. кӯдакро бо осеби сар ва шикастаҳои сершумор ба беморхона расонида буданд, мегӯяд манбаъ. тибқи маълумоти пешакӣ беэҳтиётии калонсолон арзёбӣ карданд. рӯзи ҳодиса занҳо рӯбичин карда тирезаро кушода гузоштанд. баландии диване ки духтарак ба болои он баромада афтода буд бо лаби тиреза баробар будааст, шаҳр додааст Назарӣ. ба ҷуз духтари маҷрӯҳшуда дар ин хонавода ду кӯдаки дигар низ ҳаст. дар ҳамин ҳол ба гуфтаи консули генералӣ модари духтар Сарвинози Ҳасан ба далели надоштани асноди сабтином ва патент феълан дар идораи милиса қарор дорад. ин ҳодиса дар ҳоли таҳқиқ аст ва қарор дар бораи парванда аз ҷониби суд бароварда мешавад. ҳанӯз маълум нест ки волидон ба хунукназарӣ айбдор мешаванд ё на, гуфт ӯ. консули генералӣ итминон дод ки консулгарӣ ва ҷамъияти тоҷикон ба ин хонавода тамоми кӯмакҳои зарурӣ аз ҷумла кӯмаки молӣ барои муолиҷаи духтаро мерасонанд. бахшу шӯъбаҳои раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти сӯхт дар шаҳру ноҳияҳо зарари моддӣ аз сел расидаро изҳор доштанд. бегоҳии санаи 2 апрели соли равон тақрибан соатҳои 17 дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулов боришоти шадиди борон ба амал омад. дар натиҷа омадани сел ва лойоба ба қайд гирифта шуд ки ба мардум зарари калони моддӣ расонид. аз ҷумла дар шаҳри Хуҷанд ба 7 таҳхонаи микроноҳияҳои 3, 4 ва 15 лойоба даромадааст. дар ҷамоати деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бошад 7 иншооти ёрирасон, 2 истгоҳи фаръи трансформаторӣ, 5 насоси обкашӣ ва роҳҳои маҳаллӣ зарар дидааст. ҳамчунин анборхонаи фарсудаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 фурӯ рафтааст. тибқи маълумот дар ноҳия тахминан 70 гектар замини боғоти хоҷигоҳи деҳқонӣ зери лойқа монда, ба масоҳати 40 гектар ғалладонагиҳо, 10 гектар беда, наздик 2 гектар кишти картошка ва ним гектар кишти пиёз нобуд шудааст. дар натиҷаи боришоти зиёд ва фаромадани сел дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ, маҳаллаи Лангари шаҳри Исфара тахминан 300 метр ва дар маҳаллаи Хелсон ба дарозии 100 метр селроҳа аз қуму шағал пур шудааст. дар ноҳияи Ҷаббор Расулов дар пайи офати табиӣ ба таҳхонаҳои манзилӣ истиқоматии сокинони деҳаҳои Маданият, Селкан, Тоҷикобод ва Гулистон сел оба даромадааст. ҳамчунин дар деҳаи Ғӯлекандоз як ҳуҷраи хонаи истиқоматӣ ва як ошхонаи шаҳрванд Зайнаб Ҷураева пурра зарар дидааст.
намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон дар русия оид ба муҳоҷират барои машварат ва роҳнамоӣ ба ҳалли мушкилоти муҳоҷирони меҳнатӣ қабули дархосту муроҷиатҳо расонидани ёрии ҳуқуқӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар қаламрави ин кишвар телефонҳои бовариро роҳандозӣ намудааст. дар ин бора сафорати тоҷикистон дар русия хабар медиҳад. гуфта мешавад телефони боварӣ дар вақти корӣ аз соати 9 то 18 фаъолият менамояд. даҳаи дуюми моҳи апрел ҳарорат дар шаҳри душанбе ва баъзе минтақаҳои кишвар боло меравад. хабар медиҳад агентии обу ҳавошиносии кишвар. аз санаи 12 то 15 апрел ҳавои хушку гарм ва абрноки тағйирёбанда пешбинӣ мешавад. дар шаҳри душанбе ҳарорат шабона 13-16 дараҷа ва рӯзона то 32 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобии марказ обу ҳаво мисли шаҳри душанбе дар назар аст. дар шаҳри хуҷанд ҳаво хушку гарм шуда санаи 15 апрел борони кӯтоҳмуддат пешгӯӣ мешавад. дар ин рӯз дар тамоми қаламрави вилояти суғд обу ҳавои боронӣ пешбинӣ шудааст. аз ҷумла дар шаҳри панҷакент нимаи дуюми моҳи апрел бештар ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво аз 16 то 28 дараҷа гарм мешавад. бино ба маълумоти обу ҳавошиносон миқдори боришоти атмосферӣ дар моҳи апрел дар ҳудуди меъёр хоҳад буд. дар ҳамин ҳол обу ҳавошиносон ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хабар медиҳад ки дар ноҳияҳои доманакӯҳ ва кӯҳии тобии марказ вилоятҳои хатлону суғд ва ғарбии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон то санаи 12 апрели соли ҷорӣ эҳтимоли селиравиҳо вуҷуд дорад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.